Ба номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 54-уми Шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ. Бозгаштани канизакон ба назди Рӯдоба. Бирафтанд хубону баргашт зол, шаби дерёзон ба болои сол. Расиданд хубон ба даргоҳи кох, ба даст андарун ҳар як аз гул ду шох. Нигаҳ кард дарбон баророста ҷанг, забон кард густоху дил кард танг. Ки бегаҳ зи даргоҳу берун шавед, шигифт оядам то шумо чун шавед. Бутон посухашро биоростанд, ба дилтангӣ аз ҷой бархостанд. Ки имрӯз рӯзи дигаргуна нест, ба боғи гулон деви вожуна нест. Баҳор омад, аз гулситон гул чинем, зи рӯи замин шохи сунбул чинем. Нигаҳбони дар гуфт, ки имрӯз кор набояд гирифтан бадон ҳам шумор. Ки золи сипаҳбад ба Кобул набуд, замин пур зи хиргоҳу лашкар набуд. Набинӣ каз кох Кобулхудой ба зин андар орад ба шабгиру пой. Ҳама рӯзаш омад шудан пеши ӯст, ки ҳастанд бо якдигар сахт дӯст. Агартон бубинад чунин гул ба даст, кунад бар заминтон ҳамон гоҳ паст. Шуданд андар айвон бутони тироз, нишастанду бо моҳ гуфтанд роз. Ки ҳаргиз надидем зин гуна шед, рухи ҳамчу гул, рӯю мӯяш сапед. Барафрӯхт Рӯдобаро дил зи меҳр, ба умеди он то бубинадаш чеҳр. Ниҳоданд динору гавҳарш пеш, бипурсиду Рӯдоба аз каму беш. Ки чун будатон кор бо пури Сом, ба дидан беҳ аст ар ба овозу ном. Паричеҳра ҳар панҷ биштофтанд, чу бо моҳ ҷои сухан ёфтанд. Ки зол он савори ҷаҳон сар ба сар, набошад чун ӯ кас ба оину фар. Ки мардест барсони сарви саҳӣ, ҳамаш зебу ҳам фарру шоҳаншаҳӣ. Ҳамаш рангу бӯю ҳамаш қадду шоҳ, саворе миён лоғару барфароҳ. Чу чашмаш чу ду наргиси обгун, лабонаш чу бӯса, рухонаш чу хун. Кафу сандаш чу кафи шери нар, ҳушивору мубаддилу шоҳфар. Саросар сапед аст мӯяш ба сар, аз оҳу ҳамин асту ин аст фар. Ба рӯҳ ҷаъди он паҳлавони ҷаҳон, чу симин зиреҳ бар гули арғувон. Ки гӯӣ ҳаме он чунон боядӣ, вагар нестӣ меҳр нафзоядӣ. Ба дидори ту додаемаш навид, гаҳи бозгаштан дилаш пурумид. Кунун чораи кори меҳмон бисоз, бифармой то бар чӣ гардем боз. Чунин гуфт бо бандагон сарвбун, ки дигар шудастӣ барою сухун. Ҳамон зол ку мурғ парварда буд, чунон пирсар буду пажмурда буд. Барух шуд кунун чун гули арғувон, саҳӣ қадду зебо руху паҳлавон. Рӯҳи ман ба пешаш биёростед, бигуфтед, зон пас баҳо хостед. Ҳаме гуфту лабҳо пур аз ханда дошт, рухон ҳамчу гулнор оганда дошт. Чунин гуфту пас бонуи бонувон, парастандаеро казедар давон. Ба мужда шабонгаҳ сӯи ӯ шавед, бигӯеду гуфтори ӯ бишнавед. Ки қомат баромад, биёрой кор, биё то бубинӣ маҳи пурнигор. Парастанда бо бонуи моҳрӯй чунин гуфт, ки акнун раҳи чора ҷӯй, ки Яздон ҳар ончат ҳаво буду дод, саранҷоми ин кор фархунда бод. Ҳаме кор созид Рӯдоба зуд, ниҳонӣ зи хешони ӯ ҳар ки буд. Яке хона будаш чу хуррам баҳор, зи чеҳри бузургон бар ӯ барнигор. Ба дебои чинӣ биёростанд, табаъҳои заррин бипайростанд, маю мушку анбар баромехтанд, ақиқу забарҷад фурӯ рехтанд. Бунафша, гулу наргису арғувон, суманшоху савсан, ба дигар карон, ҳама зарру пирӯза буд ҷомашон, ба равшангулоб андар ошомашон. Аз он хонаи духти хуршедрӯй баромад ҳаме то ба хуршед бӯй.